салом дӯстони гиромӣ, бародарони гиромӣ, ин ҳамин аппарати семенблок ай мақсад ки аппарати семенблок истеҳсол мекунад. хоб аппарат қарор дорад дар деҳаи селбир чиқраки ноҳияи восе. дӯстон аппарат фурӯшӣ ай ду қолаб дорад. мақсад ҳам қолабои наму 15 мақсад 15 ба 40 20 ба 40 ҳамин хела на ҳамин хели ай короче 39 40 намво короче ду қолаб дорад. ана ҳамаш мақсад ки кор мекунад 100% ҳама комплект ҳамаш ҳаст. яна ароба ва ҳама чизе ки лозим ай дар ами мақсад ҳама чизаш ҳаст. инаи аробае ки мақсад намо хиштор ажтай мақсад аппарат мегирад ана аробашай. хоб инаи худи ҳамон аппаратай яъне қолаби дигаришай қолаби 20 ба 40 ай ишчай не ишчай и ток покшай ай ами ая и чиз хай хулоса инами инами чиза дӯстони гиромӣ. хоб барои кадом шахсе ки интересоват мекунанд дар кораи лозимай дӯстони гиромӣ ина занг бизанен ба рақамҳои болои экран буда занг мезанен. акам худаш бо пурратар дар бораи нарх навош ҳозира чанд қа мегӯи ака 38 та гуфти чанд таш гуфти 38 тай. бародарони гиромӣ бо занг мезанен суҳбат мекунен мақсад шояд ки бо арзон мекуна. хай лозим боша бо миен ай наздик мебинен мақсад ки қатъи акам чахчах мекунен. хоб умуман ки анами аппарат фурӯшӣ ай аппарат як маротибаи дигар мегум дар деҳаи селбир яъне чиқраки ноҳияи восе қарор дорад. аппарат барои семенблок резӣ ай ку мишалкаш уҷай мишалкашан ҳастай аммо опшион сели мақсад хай тамоми навози мишалкашаним бачаҳо нишон метем. аппарате ки ҳозир ба шумо нишон додем дӯстони гиромӣ инаи мишалкаша яъне ҳамун растворе ки мекунем барои семенблок дохили ҳамида шӯрида мешавад. мишалка барои раствори ҳамин семенблок омехта кардан шӯридан карочи. хоб анами комплект мақсад ки фурӯшай ана дӯстон барои кадоме шахсои лозимай шояд ба шумо лозим набошад ба дигарҳо шояд лозим бошад паҳн кунед ана шахсе ки лозимай мақсад ки дар рақамҳои болои экран буда занг бизана ва маълумоти бештар ва шояд ки арзонтар аним бишава. хоб хулоса маълумоти бештара аз худи ҳамин соҳиби худи ҳамин аппарат гирифта метавонем дӯстони гиромӣ. 985 44 60 09 44 60 09 насад чанд қади буд 985 падон аним дорай ку падон ина падонош аним бидастай ҳамун тахтое ки дар зери кирпичо семенблокҳо гузошта мешавад яъне ба номи падон уош аним ҳастай. хоб инами хулоса ина дӯстон ҳамин чиз комплект фурӯхта мешавад. ина семенблокош аним фурӯша ина семенблокош қатъи карочи метонен занг бизанен ана суҳбат кунен бо арзон аним мешава иншоалло ба амри худо. ҳамаш заводи яъне семенблок барорӣ. кадом шахсое ки нав бизнеса семенблок барорӣ сар мекунен марҳамат кор мекунад на ка 100% мақсад кор мекунад кор мекунад дастай 100% ҳамаш комплект ҳастай мақсад ина пешакӣ диден дигарша ина қисми омехта карданаш 38 ҳазорш мегам бо суҳбат мекунен муомила мекунен якдигар фаҳмӣ мекунен бо арзон мешавад. салому алайкум дӯстони азиз бародарон чӣ хеле ки шумо дархости зиёд карда буден нархҳои семенблокҳоро пешкаш хостем ки баҳри шумо бигардон. марҳамат мо оз як заводи семенблок барорӣ омадем хостем ки нархҳои ҳамиёро пешкаши шумо бигардонем. ака мада нархшо мегӯй ин семенблокҳое ки ҳамаш мебинем размериш 39 ба 19 ака нарх чанд қай 2.5 сомон. хеле дастафка пастафка дорай мақсад агар дастафкаш чанд қа меғал температураи ноҳияи восиқ да
دوستان 70 درم ایم ده های نزدیک باشه میشه هم مقصدم خیلی دست افکار دوستان 70 درم. خب اینا دوستان نرخ سیم بلاک خواستین. این اومدیم یکی از زوادهای بهترین در ناحیه واسه زواد سیم بلاک براری پیشکش شما میگردونیم. خب شما با حضور تماشا کنید. ای وش چیه گفتی اکا سرپوشی چیه؟ سرپوش سر دیوال. سرپوش سر دیواله. او چند سومه اکا؟ 16 سومون اکا دونه 16 سومون. او چخیلی رزمیرش؟ 60 بچه. این نه برای سرپوشای سری زبوران. خب رزمیروشون 60 بچه گفتی اکا؟ 60 بچه کراچی. خب اکا یگون نمر بته که زنگ بزنم مقصد بیوند شخصی که میخواهند انا یگون سیم بلاک یا که برای سری زبور 988 81 81 99 988 81 81 99. دوستان با این رقم های اکا زنگ میزنین مقصد ما صحبت میکنین شاید یگون مقدار دیگه ارزون کنه اگر با ارزی را بگیریم. این زواد سیم بلاکی در آمدن ناحیه وسیع دوستان گرامی این همه اپارات هایی که مقصد تیار میکنن سیم بلاک سرپوش زبور تیار میکنن.